салом алейкум, бародарои азиз, бародарои қадрдон. Рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ боша. Як бекортар монем, гуфтем як промои эфир кунем бо бародаро, бо дӯсто, бо подписчико суҳбат кунем. Чӣ гуфтем? Агар шумо розӣ бошед, як суҳбатаки дӯстона мекунем дар бораи ҳамин духира бунакаш. Ҳамин чанд қа асос дора, чанд қа надора. Ман якам дар ахборои урусиям дидум. Дар Россиям ҳамин овоза шида буда дар ҳақиқат дар чаи урусҳо ма тамошо кардам, ки мегӯям хеле гап задану. Салом алейкум. Анисҷон 2003. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Сафияхон. Салом. Хуш омаден. Саломат бошен. Ана гуфтам як суҳбат кунем баъри ҳамин вай. Чӣ мегӯянд ҳамин духира бунакаш. Мара бисёр рӯӣ мекунанд бародаро дар ватсапом. Хеле даро рӯӣ мекунанд ки яка ҳамира би чияй ҳамира даро паҳн кун бародаро да. Хеле ҳастанд бародарои дилсӯз ки дилашон месӯзад баҳри дигар ҷай. Ҳамин дар бораи ҳамин суҳбат кунем. Чӣ гуфтем? Ҳола комментария чӣ гуфтанем дар масъалаи ҳамин вай. Ҳамин ки ҳамира ба чашмаш дида дар ҳақиқат ҳамин ростае ҳамин гап. Як касо мега ростае дар падезои мо задистанд дар комментарияи ман навистанд ки ака 100% ростае дар падезомон оварда мақсад плакатоша часпондистияну вай ҳеҷ шама нафаҳмидум. На бо дар ватсапи ман рӯӣ кардан, ман дар ютуб каналу мондум ки бо абрат нагаштан гуфтан ака вай ка. У далил ки дига хешидагия и мақсад ҳеҷ ша нафаҳмидум. Барои хай гуфтам я промои эфир кунем дар ҳамин бора суҳбат кунем бародаро. Мақсад ки ҳамин чӣ боша ҳамин гап ки буромадеста урусҳо да мина панҷшида баншонда. Ҳамин гап дар ҳақиқат ҳаст. Асосаш ки Украина одам рӯӣ кардаям ранги мақсад ки вай бояд ҳама одамо букашану дилшон бизанад бумбурам. Ба вай чун дар дастшон дар сумкашон чун бу намекашанд. Бо дигари гапон бу чӣ буд? Мақсад ки ба Россия хай давлати калонай абалқудратай намеқапай ёра. Хеҷ ёра хай бозам ҳам бобомон мегӯянд ай бало ҳазар ҳамин хеле аст бародаро. Хайм хай чизоро диден нарен тарафшон вообще-то диден дур бигрезен. Дурӯғ ай дурӯғ. Хай худо дурӯғ боша, ай худо дурӯғ боша бародар. Не ки мо чӣ хел бо ина як видеоро ма тамошо кардам. Занако дар дари бозор бачаҳо гуфтанд ина ҳамин занако овардан ки ман духира букаш ина мо гирехтеси ман пешон. Бо ин хеле видео ина дар интернетҳо хутон диден хеле видеош ҳама дидум. Ки чӣ кадай ки дар ин бачаҳо гирехтеси ана пеш ки ина ҳамин занако овардан ина ҳамин духира букашин мегӯянд.